Тоҷикистон ҳам ҳаст. Пешои минбарда обҳоро мекушанд, мебаранд, мемонанд. Лекин и асли шаръӣ надорад. И табгин ки шариат дар хел супориш ё амре ки мо оба бикушоему барем дар меҳроб монем, хоб нест. Фақат дар шариат ира хондан дар кор. Аз пайғамбар собите ки мо ояти Қуръона мехонем, мисол дар ҳамин суф мекунем, ове ки дуо хондагӣ бошад, аз ове ки дуо нохондагӣ бошад, бисёр мақсад фарқ дорад ба нишон. Ай ҳазрат собите ки ҳазрат ояти Қуръона мехонд, мардума медод. Зеро ояти Қуръон шифо. Лекин ин хел гузоштанашда ака мардум аз рӯи бисёр ихлосу муҳаббат мекунану, лекин беҳтараш ҳамине, бародари азиз, ки инаш асли шаръӣ надорад. Вале агар ҳамро овардаву бобои домлам да як суф кунӣ гуфта, ҳам як сураи ихлос куна, суф кунаву бита, ин беҳтаре. Саволо бачо. Я Раббал оламин. Бародарон, наход савол набоша охир. Ҳамин ҳазрат аз ким куҷо омаданд? Дилшон месӯзад, мега ҳазрат тодиқ кунам хи. Бачаҳо кӯшиш кунед ки савол кем. Ҳазрат масҷид худо хар кай мешад меспорам. Не ки ҳамира чанд бор ҳар чизҳоро гуфта, не гуфта буданд, дар ҳамон чизҳои гуфтагӣ кушоданаш ака ростӣ ман намедонам ҳозир барои тахмин ҳамин оли имрӯз чандумай? Тахмин ба ҳамин охирои моҳра ҳам гуфтам. Барои 15 буд, аниқ нест. Ҳамин моҳда ду чизларо интихоб карданд. Гуфтан мешавад, нашуд. Нашуд, барое ки бениҳоят, лекин кор ҳамон назди хонаи ман. Кор беҳад дар авҷа. Кор дар авҷа, чӣ лекин ду чизларо гуфтан натонистам, ба филм буд карда натонистанд. Мумкин тамом шавад баъд. Акҳоли маълум нест. Савол. Савол барои одам. Ки савол? Саволашам. Не. Савол кам мумкин аст? Ҳа, мумкин. Ҳамин баъзе мардумон мегӯянд ки ҳамин иллат чизе ки каси кашад, мисол хӯрӣ ҳалол аст мегӯянд. Баъзе мардумон фикр мегӯянд ки чизе иллат кашад, мисол мерам, баъзеш мегӯянд дилам чиз кашад хӯрдан, гӯшт, мисол баъзеш ҳаят гӯшт хукам мехӯрад. Баъд ман мисол гуфтам ки мисол иллат чиз кашад мехӯрам, мисол мил давлат ба мисол қонун аст. Вай худо худаш мисол ҳаром карда ки вай ҳаром. Давлат ба мисол одам куши, агар мисол қонунаш вообще нест, одам куши, одам куша мумкин нест. Хай кам ра набошад, дилар гуфтам каши дигар ра одам куш набошад. Мумкин нест. Вай одам куштиям мисол мери вай кам хӯрди. Не, ин додари азиз, ин гапи шумо бигем дар муқобили оятҳо ҳадисҳо истодагие. Ҳеҷ вақт ҳатто бародарои азиз, Қуръон мегӯяд ки ва амма ман хофа мақома раббиҳи ва наҳа нафса анил ҳаво фа иннал ҷанната ҳиял маъво. Худо мегӯяд агар дар касе ду чиз бошад, ду чиз бошад, ҳатман дохили ҷаннат мешавад. Якеш чи аст? Якеш доим дар зеҳнаш як чиза доим як тарс дорад. Ман замоне ки ай дунё гузарум, бо Парвардигору мулоқот хоҳам кард. Ҳамин мулоқоти ман бо Худо ба чӣ анҷом меёбад? Ба фоидаи ман ё ба зарари ман? Мега ҳамин чиз бояд доим дар зеҳнаш бошад. Як. Дуюм, пайравӣ аз хоҳишоти нафсаш накунад. Фаҳмидед сай? Пайравӣ аз хоҳишоти нафс накунад. Зеро дар сураи Юсуф Худо мегӯяд инна нафса ла аморатун бису. Нафс шуморо ба сӯи бадӣ мебарад. Нафс шуморо ба сӯи бадӣ мебарад. Ҳазрати Румӣ мегӯяд ки ақл мегӯяд биё ту тоати ҷаббор кун. Ақл мега, о неъмати ақла гуфтем. Ақл мегӯяд, биё ту тоати ҷаббор кун. Нафс мегӯяд, ки ҳай ҳай, тарки ин фармон кун. Барои ҳамин, додари азизи мо бошид, ду чиз: яке, тарси худора, мулоқотша бо худора доим дар пеши назараш; дуюм, хоҳишоте ки дили ӯ, нафси ӯ мехоҳад, ӯро мақсад дар муқобилаш беста. Алло гуфт, ин одам ҷаннат меравад. Ҳамин хел гуфтам, ки хай чиз, як одам ман мисол савол дод, дилак чизе кашад, мисол барои ман гуфтам, ки мисол дилак, мисол вай чизе кашидан. Дуруст, додарҷон, фаҳмӣ шуд, дуруст. Бо чӣ доред, мана фаҳмидӣ, ин гап хато ҳаст, ба хоҳиши қалб намешавад. Мо қонуни илоҳӣ дорем. Қонуни илоҳиро ба хоҳишоти нафс агар мешид, то имрӯза аз ин Қуръон ҳеч чӣ намемонд. Ҳар ка ба хоҳиши худаш як чизе мегуфт. Ман ҳамин чизи истиёра овардам, фаҳмидам, ки мисол давлатҳо мумкин. Бо чӣ савол доред? Савол, бачаҳо. Гап за, гап за, дод. Гап за. Бисёри мардҳо занҷир мекунанд дар гардан ё ки ангуштарӣ мекунанд, ин барои мард ҷоиз аст? Не, бародари азиз, ангуштарӣ агар мақсад ҳамин нуқраш иҷозат, ҳамонашам дар мазҳаби Абу Ҳанифа мегӯяд, ки таркш кунад беҳтар аст, ба хотире ки ангуштарии паямбармо, бародари азиз, мегӯянд, муҳр дошт, печать. Мега, аслан ҳазрат ба ҳамон хотир, лекин майлаш дар умум, ки ҳазрат соҳиби ҳамон буд. Касе ҳам ки агар дар дасташ ҳамо ангуштарӣ ҳам дошта бошад, мо маломат намекунем, зеро дар ҳадис ҳаст, паямбар мисол аз ангуштарӣ бархурдор буданд. Лекин дастбанд, инаи гарданбанд, инош, бародари азиз, хилофи суннатанд ё нодурустанд. Агар тилло бошад, билкул ҳаром. Тилло иҷозат нест барои мард, барои зан иҷозат аст. Барои мард дандоншам ҳаром аст. Фақат вақте ҳалол аст, ки агар дар ивази ҷое ки дандон набошад, бинобар зарурат тилло намешавад. Яке дар болои дандон агар рӯкаш мегем, агар болои да кунад барои зинат, инаш ҳаром аст. Дар ягон рӯи дунё одами ба ақл дар болои ҳамино тилло намекунад, зеро и аз тилло дам қимат аст. Фарҳод, як чи гуфтанӣ буд, савол буд. Хайр, худо хайртон та. Мо тарафдорем, бародарои азиз, ки шумо ин қадар маълумот доред. Ман шукр мекунам Аллои меҳрубона. Фақат моҳода, бародарои азиз, он чизе ки гуфт.